500 мешавад ҷойшидиш. И бузи чӣ хеле? Нара мода чӣ хеле? Мода. И бузо чанд сум шуда? Ё 350. 350 ама. Ниш 4 ва 450 ва ду се серка. Нархҳо қимат буда ё арзон? Комментарияда нависе бародаро. Лайк фаромӯш накунед бародаро, лайк. А? Ҳаштиним акаҷон, қишқорча. Эй! Мероз, ам қишқорча нишон. Рӯз И буз чанд сум шуда? Мурғовиёро баро 450 сум. Мурғ биё. Намешава. Омад шаш 350. 350. Ягон Мода я на? дувоздаҳ мурғ Мода, мода, худам баро куштан. худам мурғ. Вах! Ала Ишам мода буда? чор дона мода. Буз ҷои хитон чанд сум шуда? На, ин бузи. Ва, кида чорни мегум бо муомила дорам. 450 сума. Хар вақт дакун. Ин майдачакш чанд сума? Ё 250. 250 сум. 830. Ин бузи майдак чанд сума? Чанд сум мехарӣ, ака? Намехарам. Муҳаммед, ман нашавӣ, ман намехарам. Ин сафедаш чи? 120. Ду та майда майдачаку чи? 340 сум ҳардуш майдачаку. Бузчаку. Айхел чанд сум? Я сенисим фар ба як хушро. Хасоза. Нара я? О, на. Така. Така. Чанд пул метиҳӣ? Я суханки. Ма ки съёмчик мака. Суханки, суханки. Ха, и бузчо то чанд сум шуда? Бузчо барои киштан бари ира бар, барои мошин ира бар. Ака мегӯм барои съёмка кини кадом ша барем? Шакалача. О, чанд сум? 380. 380 сума. Мода я? Ё 350, бале. Иш чи сафед айку, на сафед. Вай чорним, ё сеним. 450 сум да. Иш 350, ишам 350. Ё 350. Ҳамаш мода я? Ҳамаш мода. Ҳамаш мода. Бузаки худ чанд сум шид? 200 сум. Мода я ё на? 300 сум. Ҷои мешдагиш 300 сум. Буғуза? Мода буда буғуз. Чанд сум да? 450 сум. Мода я? Ме гуфташ саку. Буз чанд сум шид? 5.5. 550 сум. Нараи? Мода. Мода. Писирай. Писир. Мебари бача аз онта кам метем. Иш чи? Иш 600 сум. 600 сум. Ишам қисира? Бач бутуда бар. Буғуза? Чанд та мезанам ё? Ха кори худо, я сол дута мезоя, се та мезанам, вайшам буғуза она мол гири. Наи? Ваям мана. Чанд сум вай? Ваям 600. 600 сум. Ишам буғуза? Ваям буғуза. Бузи ришдор будаку. Ин такая? Чанд сум? 4.5. 450 сум. Бадан хизм. Таки кирида. Ишон такая? Ин мода. Мода. Чанд сум ин? Инам 4.5. Инам. 450 сум. Газ. Хароб да. Буровардан надори, чени кистар газам. Чени кистар газам. Бадан кайф кун Газ. Ин буза чанд сум гуфтем? Чанд сум гуфтем? Ира 420 садон шуд. 420 сум. Нарай на? Мода. Буғуз нест, не? Чанд сум шуд? 4.5. 450 сум. Мегум баъди тамошо на подписаться карда, на лайк монда, яки чӣ тари мешавад? Заҳматҳои мо. Ман ҷаллов нестам ки 5.5 6 гуфта бестам. Модая на? Нара, одамо ҳами хулиёра. Ишам нара на? Ҳо, ҳо. Иш чанд сум? 4.5 иша. Одамо, ма одамо ҳами хулиёра 6 гуфта истода. Барои чӣ мегирем? Киштан намегирем? Не, таво. Хароб ба. Кадом хароб ба? Ҳама суғон. Чанд мети? Чанд шуд айхтум ака? Чанд хариде? 260. Шеф чанд шуд? Соза ё нормал. Калон мекунем баъд арзон мешта соза. Е буза чанд? Сирбуз мегири шеф? Қизира на? О, сирбуз гарантия киштан да оҷи. Не баги Аҳмад меги. Чанд сум? Аслин гуфтам муомилаш ҳаста чанд сум мети? 850 сум, а? О, гуфтаги меганата чанд сум мети? 800. 800 сум. Ям қисира гуфта. Дӯстон, видеоро бо дӯстони худтон поделиться кунед бо тариқи WhatsApp, Viber, Imo ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ям қисира. Чанд сум? 700 сум. Бузи қисир. Молои Набиҷонай! Ана жвачка хӯрдасаг чанд сум да? 1800. 1800 сум. Чанд сум шуда? Я каҷон барои куштан мегирӣ? Не, барои мегум ака. 750 сум. О, арзонаш ака бин. Нормал Модая я? Нарай, на. Нар. Чанд сум мети фака гавз? Ҳафтина та ҳафтина мегзарам. Кори хайр бошад. Бибин вараша ба худ дуро ягон надорам. Бе чанд гуфте? Чанд сум мети? Ба худо ман просто как медонам ки баркати очабача мо сарукор надорам, серка бошам мо 20 боша хай 30 метр. 10 сум ба худо. Ака корам. Ака касе ҳамин рӯз кор накардем. Бузои ширхӯрак чанд сум шуда? Чанд сум гуфтан я? Я қатию чаш 800 мега. 800 сум? 700. Салом алейкум. Бузо ай чанд сум шашта? Бузо ай 6 боло. Ай 600 сум боло. Дӯстон, ба ҳамин навори мо ба итмом мерасад. То наворҳои дигар боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дар видео ҳатман лайк монед, дар канал подписаться кардагӣ набошад, ҳатман подписаться кунед, то аз видеои нави мо бохабар бошед. Зангулачаи каналро пахш кунед. Ҳамада хайр. Ва дар охир гуфтанем, ки касоне ки усто дар кор бошад, устои кондитсионер, камера, параболическая антенна, метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳамада хайр, то видеои нави мо.